اگر ما 10 سال دیگر به همین حال گذاریم армияи 100,000 нафаре не миллион нафаре террористҳо имкон дорад ки тайёр кунанд. ҳастанд мисли шумо чанд нафаре ки китоб дар ин маврид навиштед. дар ин радабандӣ ҷои аввалро YouTube ишғол кардааст. масалан онҳо тарзи корбарӣ дар фейсбукро наомӯхтанд, намедонанд. ҳамин гуна артиша дар интернет аз тариқи YouTube ва дигар шабакаҳои иҷтимоӣ омода карда истоданд ки рӯзе фаро мерасад ки инҳо ба сари тамоми миллат бало мешаванд. бояд мастер-классҳои махсус ташкил кунем. нахуст бояд ки вазорату идораҳои масъул як таҳлили ҳамаҷониба бояд гузаронанд. мо бояд ки фарҳанги истифодаи ҳамин телефон, фарҳанги истифодаи интернета аз курси мактабӣ бояд омӯхт. аз ҷониби вазорати маориф, аз ҷониби вазорати фарҳанг, аз ҷониби кумитаи ҷавонон, кумитаи занҳо, кумитаи дин. YouTube на танҳо ҷои масалан дигар шабакаҳои иҷтимоӣ, балки ҷои телевизион ва рӯзномаҳоро гирифтааст. аз YouTube кор мегиранд. Шумо дуруст гуфтед ба ислом онҳоро блогер меномем. таъсири онҳо, нақши онҳо бештар нисбат ба дигар расонаҳо ҳаст. бовар кунед баъзе рӯҳониҳои мо то 1 миллион бинанда ҷамъ мекунанд. ман ҳамаи шабакаҳои иҷтимоӣ ба YouTube бастагӣ доранд. ҳамин мисли сарҳадбон бояд ки фазои иттилоотии моро ҳифз кунад ва бахусус дар ҳамин YouTube бойбачаҳои мо низ ба ҳамин чиз замина гузоштаанд. онҳо кори кӯчаке ки мекунанд аз тариқи YouTube реклама мекунанд. ин талбандагӣ ва хуи гадоӣ мо худамон меомӯзем. ана ин чизҳое ки шумо мегӯед ба имиҷи давлат, миллат бисёр таъсири бад мерасонад. мебинам ҳатто забони русиро намедонам, бо забони русӣ ҳарф мезананд. масалан имрӯз хеле машҳур аст Раҳими Ғармӣ. чаро Раҳими Ғармӣ як марказ бунёд намекунад? ин аслан кори хайр нест. ино дӯст медоранд ки ягон мулло оят хонаду баъд ино таъриф кунанд. ҷо нест. вақте ки мегӯянд ки масалан ту 10 сум гузор, ман ба ту 100 сум медиҳам, шумо бояд андеша кунед ки ӯ 90 суми дигар аз куҷо пайдо мекунад. ино масалан забони худашонро фаромӯш накунад, як аблаҳ 1 сум намедиҳад. психология инҳоя медонанд, мебинанд, мегӯянд ки мо масҷид бунёд мекунем, имиҷи занҳои худро ҳимоя кунем, агар нангу номус дошта бошем. ина як аблаҳ мекунанд, баъд чанд аблаҳи дигар ба хотири ин ки подписка мегӯянд. ба зина мо бояд ки ба покории ҳамин фазои YouTube низ пардозем. ё ки аммо конкурс бозӣ мегӯянд, намедонам бозиҳое ки эълон мекунанд. ӯи исломие ки номашон масалан як рӯз алқоида мешавад, аслаш ҳамоно ҳастанд. рӯзи дигар дииш мешаванд, рӯзи сеюм масалан толиб мекунанд. аслан як гурӯҳи масалан ҷиноятпеша ҳастанд ки ин василаи даромади онҳо шудааст. барои чӣ ҳамин шахсиятҳо пайгирӣ намешаванд? онҳо баъзешон симошонро ошкор мекунанд. ҳамон мақомоти кишварҳои хориҷа ягон алоқамандӣ доранд ё ягон пуштубон доранд ки нотарсона ҳамин корро анҷом медиҳанд. Алик Малик мисли ҳамон Алик Малик аст ки шакли дигар аз дар ҷаҳони маҷозӣ рушд карда. аз як хатари дигар эҳтиёт шавем. ба интернет аз ҷумла ба YouTube гузаштани терроризми маънавӣ аз каналҳои пӯшида барои шумо маблағҳои масалан зиёда ирсол мекунанд. имрӯз дар интернет YouTube каналон низ онҳое ки андешаи радикализм ва андешаи миллатгароия пиёда мекунанд, барои онҳо маблағҳои ҳангув ҷудо мешавад. ба шумо ки ҳамин гуна барномаҳои бештар кунед, ҳамроҳи баъзе инҳо суҳбат мекунем, мегӯяд воҳима накун. воҳима не, як насли нав тарбия меёбад ки дигар идора кардани насл ғайриимкон мешавад. салому дуруди бепоён ба шумо устоди азиз. миннатдорӣ худро баён мекунем ки мусоҳибаи рӯдарӯ ба моро қабул кардед. мавзӯи баҳси мусоҳибаи рӯдарӯи мо интернет ё шабакаҳои иҷтимоӣ мебошад. мехоҳем атрофи ҳамин мавзӯъ бо шумо мусоҳиба кунем. устод, шумо мегуфтед ки имрӯз интернет ё ин ки шабакаҳои иҷтимоӣ дар чӣ вазъият қарор дорад?
ببینید عموما خودی پیدا شدن اینترنت یک تحولات خیلی بزرگ در حیات انسان بود. مثل اینکه مثلا نخستین ماشین ها پیدا شدن، دستگاه ها پیدا شدن، نخستین برق یا که گیریم اولین رادیو. اینترنت نیز مثل این یک جهان نو رو برای آدمان باز نمود که اونا به عنوان جهان ویرتوالی امروز اعتراف هم میکنن. خب ما از کشورهایی هستیم که بدتر به اینترنت پیوستیم، ولی هر اینا به زندگی ما نیز خیلی با قدم های استوار وارد شد و اصلا کارشناسان میگن که جهان پیشین از جهان بعد از اینترنت خیلی تفاوت های زیاد با برآورد پیدا کرد و امروز باید که واقعا همین واقعیت به نوبت گرفته شود. دو جنبه دارد اینترنت. از یک جهت خوب است که جوانای ما با عالم تکنولوژی و تکنیک علم از طریق اینترنت وارد میشن و کار نسبتا ساده‌تر میشود. چون خودی من که از یک جهت محقق هم هستم، پژوهشگر هستم، مثلا میبینم که پیش اگر ما برای یک کتاب حتی با کشورهای دیگر سفر میکردیم و یا که خیلی جستجو میکردیم، امروز ما میتونیم با آسانی البته از سامانه یا که سایت های معتمد این چیزا پیدا کنیم و اونهایی که میخوان واقعا تحصیل کنن و یا که مثلا با علم مشغول شدن و من در حیات روزمرهشون خیلی کارها رو آسان و ساده میکنند. برای انسان جهان نو رو باز میکند و البته این با مفکوره انسان، با رشد مفکوره انسان تاثیر مثبت میرساند. اینترنت چیزی که ما از این بیرون بودن نمیتونیم در زمان معاصر و باید که حضور خود رو در اون تامین کنیم، ولی سوال این است که چگونه باید تامین کنیم. اینترنت میتواند مثلا هم از لحاظ سیاسی و هم از لحاظ انفرادی و جامعه به شخص به دولت تاثیر رساند. از یک طرف ما اگر ایمیج دولت رو از طریق اینترنت بلند برداریم، از طرف دیگر مثلا خبرهای پخش میشن. مثلا در مثال تاجیکستان بیش از 150 خبرها ضد سیاستی دولتی ما همه روزه مثلا پهن میشه. یعنی صدها برنامه هایی که مطلب هایی که تحریزی شده متنی اینها پهن میشه. از یک جهت اگر ما امکان گسترده برای معرفی کشور داشته باشیم، از طرف دیگر ضرری اون این است که همون گروه‌هایی که مثلا منفعت‌دار هستند به خاطر تاثیر رساندن به مفکوره جوانان ما و بیدار کردن حسی بدبینی، نیگیلیزم در بین جوانان و عموما ریختن آبرو و اعتبار دولت، جامعه و ملت این کوشش‌ها هم انجام میدن. یعنی هم جنبه مثبت و هم جنبه منفی داره. از لحاظ انفرادی باشد مثلا وابسته از اون است که مثلا جوانای ما با کدام خاطر از اینترنت استفاده میبرن. اگر اونها تعدادی متاسفانه خیلی کوچک جوانان برای علم آموختن و برای مثلا جستجو و پیدا کردن یگان اطلاعات منفعت آور مشغول باشن، متاسفانه حد اکثر اونها همچون یک وسیله فراغتی یا که مثلا معاشرت استفاده میبرن و متاسفانه فرصت زیادی خود رو با اون صرف میکنن که این هم از لحاظ وقت و هم از لحاظ پسیخولوژی، یعنی روان تاثیر رساندن بر روان این شخصیت خیلی منفی است، چون که از حیات واقعی دور میشن و به حیات مجازی وارد میشن که برگشتن به حیات واقعی و تصمیم گرفتن در زندگی خیلی دشوار میشه. پس استاد همین وای هست
худи шабакаҳои иҷтимоӣ мавқеи истифодаи ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ дар қишри ҷомеа фарқ мекунад. Масалан, фейсбук агар аҳли зиёд дар он ҷо бошад, ё сиёсатмадору, сиёсатшиносову, мардуми сиёсӣ, аҳли адаб, масалан, одноклассник барои оммаи мардум аст, инстаграм барои ҷавонон, тикток барои ҷавонон, ютуб барои нафаре ки аксарияти онҳо дониш надоранд, масалан, чизи навориро тамошо мекунанд. пас ҳамин барои фаҳмондани ҳамин қишрҳои ҷомеаи имрӯзаи мо, барои мардуми тоҷик аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, аз ҷониби ниҳодҳои дахлдор чӣ корҳои судманд барои фаҳмондадиҳӣ, барои пешгирии худи ҳамин падидаҳои номатлуби интернет чӣ корҳо анҷом шудааст, чӣ корҳо дар назар аст анҷом шавад, агар анҷом нашуда бошад чаро анҷом нашудааст. бибинед, мутаассифона ман иттилоъ надорам ки як барномае мисли ин пиёда шуда бошад. хуб ҳастанд мисли шумо чанд нафаре ки китоб дар ин маврид навиштед ва ба тарзи ҷудогона ва ин чизҳоро нашр кардед ки албатта ба манфиат аст, ҳатто худи мо ин китобҳоро истифода мебарем. вале ман нашунидам ки ягон барномаи мукаммал дар ҳамин маврид бошад. мутаассифона мо албатта дар рӯзномаҳо мақолаҳо менависанд, баъзе коршиносон андешаҳои худашонро баён мекунанд ва мунтаҳо дар ҳамин замина маҳдуд мешавад. шумо хеле хуб радабандӣ кардед. мо вақте ки воқеан дар мавриди фейсбук ёки одноклассники ёки ютуб ҳарф мезанем, ино ҳаводорони худро доранд. бибинед, масалан, асосан ҷавонон ва ҷавондухтарон бештар ба инстаграм таваҷҷӯҳ доранд, чунки инстаграм имкон медиҳад ки онҳо худашонро муаррифӣ кунанд. бештар мехоҳанд ки хуб худашонро муаррифӣ кунанд, либосашонро муаррифӣ кунанд, ва ё ки масалан касе суруд мехонад ё касе як ҳунари дигар дорад, ва ё ҳатто ҳамин танҳо зебогии худашонро мехоҳанд масалан муаррифӣ кунанд, паҳн кунанд. фейсбук бошад, мутаассифона имрӯз мо гуфта наметавонем ки фейсбук танҳо моли зиёён аст, чун дар фейсбук низ хеле шахсиятҳо ва гурӯҳҳо ворид шуданд ки мутаассифона на аз доираи одоб хабар доранд, на аз доираи баҳс хабар доранд ва дар аксари ҳолатҳо фейсбук худаш нишондиҳандаи масалан фейсбуки тоҷикӣ нишондиҳандаи сатҳи маънавиёти ҷомеаи мо мебошад, ки баъзан масалан ворид мешавед, хеле хаста ҳам мешавед. блогнависон ҳастанд, албатта блогнависо нисбатан шахсиятҳое ҳастанд ки онҳо санҷида ҳарф мезананд ва вақте ки блогҳои онҳоро мехонед, албатта аз он як бардоштам мекунед. ва дар саҳифаҳои тавре ки гуфтед, дар саҳифаҳои фейсбук низ имрӯз ба саҳифаҳои фейсбук низ имрӯз бо журналистика рабт иртибот пайдо кардааст ва ман зиёд мебинам ки шахсиятҳои шинохта мақолаҳои худашонро мегузоранд, матнҳои худашонро ёки наворҳои худашонро аз тариқи фейсбук мегузаронанд, ки ин албатта хуб аст. вале боз аз як тарафи дигар фейсбук ба пойгоҳи муборизаи онҳое ки масалан ҳадафҳои муборизона нисбати давлат миллати мо доранд мавриди истифода қарор мегирад ва дар ин радабандӣ ҷои аввалро ютуб ишғол кардааст, ки мутаассифона дар набарди иттилооте ки аз тариқи ютуб роҳандозӣ мешавад, мо имрӯз як андоза аз ҷониби мо тақсир, камбудӣ ба назар мерасад. бибинед, ман медонам ки даҳҳо масалан дар шабакаҳои иҷтимоӣ даҳҳо саҳифаҳо ҳастанд. даҳҳо саҳифаҳои мо ташкил кардаем ки масалан онҳо тарзи корбарии дар фейсбукро наомӯхтанд, намедонанд. мо баъзан гумон мекунем ки масалан рақибони мо ки дар
хориҷ қарор доранд, онҳо худҷӯш ҳастанд. Ин гуна нест. Онҳо албатта дар марказҳои махсус тренингҳо гузаштанд, дарсҳо омӯхтанд ва онҳо усули бурдани ин барномаҳоро омӯхтанд. Вале дар мо мутаассифона ин гуна нест ва баъзан вақте ки ба ягон саҳифа ворид мешавед, мебинед ки бо масалан 5-10 хонанда маҳдуд шудааст ва ҳамарӯза ахборе ки ба масалан ҷомеа таъсиргузор нест он чизе мегузоранд. Ин боиси таассуф аст. Равоншинос нестанд. Ин аз ҷониби идораҳо, масалан баъзе сохторҳо, созмонҳои ҷамъиятӣ, масалан ҳизби ҷавонон, ино роҳандозӣ мешаванд ки теъдоди зиёди саҳифаҳо доранд, вале таъсири онҳо ба баробари як саҳифае ки масалан махсус аз тарафи гурӯҳҳои манфиатдор роҳандозӣ мешавад, баробар нест. Чаро? Чӣ бояд кард? мо нахуст бояд ки имрӯз хеле машҳур шудааст саводи расонаӣ. Ин истилоҳ ба он хотир роҳандозӣ мешавад ки мардум масалан мо умезонем ки онҳо аслан фарқ карда тавонанд байни чизҳое ки нашр мешаванд ва ё наворҳое ки гузошта мешаванд, онро таҳлил карда тавонанд. Мардуми мо имрӯз мутаассифона ба ин чизҳо бо назари интиқодӣ нигоҳ намекунад ва ҳар чизе ки фурӯ рехт фурӯ мебарад. Яъне ҳар чизе ки рехтанд, ҳар чизе ки коштанд мечинад, мегирад. Ин бисёр бад аст албатта. ва дигар ин ки мо бояд мастер-классҳои махсус ташкил кунем ва агар зарурат шуд мутахассисони варзида даъват кунем ки онҳое ки масалан имрӯз дар назди масалан ягон марказҳои иттилоотӣ фаъолият мекунанд, баъзаи пурқувват дошта бошанд. барои ин албатта хоҳиш, маблағ ва камтар заҳмат зарур аст ки бини ин ман андеша мекунам ки имкон надорад ки мо вазъияти идеологӣ чӣ гуна асту? Масалан манзури ман фаҳмондагӣ аст. Масалан дар замони шӯравӣ ба масъалаи идеология диққати ҷиддӣ медоданд. Масалан дар ҷамоатҳо буд идеолого махсусан, ё ки дар мактабҳо буд, таблиғу ташвиқ дар маҳаллаҳо буд. Ҳамин чиз ҳозир дар кадом вазъият қарор дорад? Махсусан вақте ки тамом яъни фазора шабакаҳои иҷтимоӣ ё ки фазои маҷозӣ ё интернет гирифт. Шумо як чизе хеле дуруст ишора кардед. Дар даврони шӯравӣ гарчанде ки масалан ба ин гусрудагӣ ҳуҷуми гӯем иттилоотӣ, маънавӣ, равонӣ набуд ва иттиҳоди шӯравӣ деворҳои устувор дошт ки намегузошт масалан андешаи бегона ё ки назари бегона ба он ворид шавад, ба ҷомеа таъсиргузор бошад. бо вуҷуди инам хеле кӯшишҳо ба харҷ дода мешуд ки мардума ҳар оина аз лиҳози сиёсӣ, идеологӣ масалан заминаи саводи онҳо гузошта шавад ва онҳо як андоза масалан ба вақте ки ба зиндагӣ қадами устувор мегузоштанд омода буданд. вале имрӯз ки ҳамаи ҳамин деворҳо барҳам хӯрданд ва имрӯз бибинед зарурат нест ки масалан барои ворид шудан ба як кишвар шумо масалан раводид гиред ё ки масалан ба сарҳадаш равед ва ё ки ба ҷисман ба ҳамон кишвар масалан ҳузури худатон ворид шавед. имрӯз метавонад ҳар як нафар масалан аз хонаи худаш истода аз куҷое набошад масалан метавонад аз тариқи интернет ҳар куҷое ки хоҳад ворид шавад ва ҳамин фазои иттилоотие ки масалан ҷудогона буд имрӯз ягона шудааст. яъне ки дар тамоми ҷаҳон имрӯз як фазои иттилоотӣ аст. мунтаҳо ин ки масалан хуб баъзе садҳои забонӣ ё ки бигӯем баъзе мушкилҳои агар забонӣ набошанд, хаттӣ набошанд, бале иттилоот дигар сарҳад надорад ки гумон мекунам оҳиста оҳиста ҳамин сарҳадҳоям аз банд рафта истоданд. имрӯз яъне ки дар муқоиса дар муқобила бо замони шӯравӣ мо бояд дар ин бахш дучанд кӯшиш кунем. чунки ҳамин
хати муҳофизате ки мо доштем аз байн рафтааст ва танҳо мо метавонем ки бо ҳузури худамон масалан поксозии фазои иттилоётии худамонро таъмин кунем. Яъне контраргумент мегӯям ба забони русӣ, яъне мо ба ҳар як иддаое ки онҳо доранд мо бояд ки посух дода тавонем, мо бояд посухгӯ бошем. Аз ин лиҳоз танҳо ягона роҳ ҳамин ҳузури иттилоёти худа мо дар ҷаҳони интернет, дар ҷаҳони маҷозӣ бояд таъмин кунем ва хеле хатарнок аст. Шумо дуруст гуфтед, идеология ин чизи муҳим аст. Бибинед андешаҳои либералии ғарб ки масалан аслан таърих, миллат ин чизоро инкор мекунад, ҳатто ҷинсията имрӯз мутаассифона инкор карда шуд. Ҳар чизи суннатие ки ҳаст, ҳар суннати санияе ки ҳаст, инҳо инкор карда истоданд. Ин дар ҷомеаи ғарб шахсияти масалан ба воя расида истодааст ки асосан бетафовут, бетараф аст. Вале давлатҳои миллӣ, давлатҳои мисли Тоҷикистон ки масалан бо таърихи худ, гузаштаи худ, адабиёти худ зинда аст, инҳо ин кишвар бо суннатҳои сания, расму оини худаш зинда аст. Ин кишварҳо наметавонанд ки арзишҳои либералиро қабул кунанд, чунки ин муҷиби аз байн рафтани масалан ин миллат, ин давлат мегардад. Аз ин лиҳоз мо бояд хеле кӯшиш ба харҷ диҳем ки ҳамин арзишҳоро ҳифз кунем ва чӣ дар олами воқеӣ ва чӣ дар олами маҷозӣ. Пас чӣ бояд кард? Чӣ кор кард? Масалан дар низоми маориф нест ҳамин фарҳанги истифодаи интернет, ё ин ки масалан дар худи баъзе идораҳо ҳамин чиз нест. Ҳатто масалан ҳамин маро бубахшед, журналистҳо аксариятшон ҳамин чизро хабар надоранд. Бибинед, ман андеша мекунам нахуст бояд ки вазорату идораҳои масъул як таҳлили ҳамаҷониба бояд гузаронанд. Бидуни як таҳлил ки масалан як то кандом андоза ба ҷомеа ин пойгоҳҳои интернетӣ таъсиргузор ҳастанд, гумон аст ки мо як нақшаи густурда роҳандозӣ кунем. Нахуст бояд ки як таҳлил гузаронем ва ин албатта дар сатҳи ҳукумати марказӣ бояд бошад. Дуюм ин ки мо ҳамин фарҳанги мо як одати бисёр аҷоиб дорем. Масалан истифодаи телефона дар мактабҳо манъ кардем, телефонҳои мобилия. Вале хеле ба гумон аст ки имрӯз мо наврасҳои худамонро аз телефон ҷудо кунем. Мо бояд ки фарҳанги истифодаи ҳамин телефон, фарҳанги истифодаи интернета аз курси мактабӣ бояд омӯзем, на танҳо дар донишгоҳ. Ман медонам ки ҳамин танҳо чанд соли охир масалан дар факултаҳои журналистикаи донишгоҳи Тоҷикистон веб-журналистика ва онлайн журналистика ҷорӣ шуд, яъне хеле дер. Мо бояд ки аз ҳамин илми умуман интернет ва он чизе ки ба интернет рабт дорад, ба умуман ҳамин ҷаҳони маҷозӣ рабт дорад, бояд аз курсии мактаб биомӯзем ки кӯдакон масалан истифодаи дурусти ин чизҳоро донанд. Ва дигар ин ки ман гуфтам ҳамун саводи расонаӣ бояд ки ин чизам бояд аз ҷониби вазорати маориф, аз ҷониби вазорати фарҳанг, аз ҷониби кумитаи ҷавонон, кумитаи занҳо, кумитаи дин. Чаро ман кумитаи занҳо ва кумитаи дин мегӯям? Ин ба мо хотир аст ки имрӯз асосан занҳои бекори мо тамошо мекунанд ва зан вақте ки ин чиза қабул кард, ҳамун андешаҳое ки аз тариқи ютуб паҳн мешавад ва мағзи инҳоро заҳролуд мекунад. Инҳо бибинед, инҳо чанд нафар бо забони чанд маҳал ҳарф мезананд. Ҳеҷ вақт ман надидам ки бо забони адабӣ ҳарф зананд ва бисёр омирона ва дар баъзе ҳолатҳо бисёр дурушт таъсиргузор ҳарф мезананд ки ба мағзи одами бесавод бештар равона карда шудааст. Он ки ақл дорад ба хубӣ эҳсос мекунад ки ин чизҳо арзиш надоранд, вале мутаассифона бале вобаста ба мавқеъ. Мутаассифона дар ҷомеа бештари онҳое ки
ютуб мебинанд, дар аввал шумо ишора кардед, ино заҳмати хондану заҳмати масалан фаҳмидани забону ин чизҳо аз байн меравад, чун ба забони маҳаллӣ ҳарф мезананд ва тасвир ҳаст, бале, ва хеле хуб ҳазм мешавад. ба ҳамин категория равона карда шудааст. мо як чиза фаромӯш мекунем, вақте ки зани деҳотӣ гирифт ин чиза тамошо кард ва дар мағзаш ҷо шуд, фарзанде ки ӯ тарбия мекунад низ ба ҳамин равия меравад, бештар аз ин намешавад. ва дигар ин ки мо ҷавонои мо ки имрӯз дар хориҷ таҳсил мекунанд, масалан зиёд ҳастанд байни онҳо ки технологияи муосир, илми техникаи муосирра омӯхтанд. онҳоро мо бояд ки бо кор таъмин кунем, ҷалб кунем ва онҳо бояд ки саҳми худашонро барои ҳамин поксозии фазои иттилоотӣ расонанд. бибинед, имрӯз иттилоот як ҷузъи ҳаёти инсон шудааст. аз он ҳар касе ки иттилоотро дар даст дорад, дунёро дар даст дорад, мардумро идора карда метавонад. ин чизҳои мо нагуфтем, аз мо пештар гуфтанд ва воқеан ҳам ин гапҳо арзишманд ҳастанд ва бояд мо ба ин чиз таваҷҷӯҳ кунем. суҳбати бисёр пурмуҳтаво. мо мехоҳем бақияи вақти худро дар бораи ютуб ки ҳамин фазои шабакаҳои иҷтимоӣ, ё ин ки баъзан дар ғарб ҳамин шабакаҳои иҷтимоиро расонаҳои иҷтимоӣ мегӯянд устод, бештар болои ҳамин тамаркуз кунем устод. ҳозир ютуб ҷои фейсбукро гирифтааст, ҷои шабакаҳои иҷтимоии дигар одноклассники, инстаграм, дигарро гирифтааст, барои чи ки масалан наворо мекунанд дар ютуб мегузоранд, аз ютуб ба дигар шабакаҳо паҳн мешавад, хо фейсбук бошад, хо инстаграм бошад, хо дигар бошад. баъд ҳамон нафаре ки ба ютуб сару кор доранд, саҳифа доранд, ё ютубер мегӯянд. Дар байни мо ҳозир ютубер машҳур нест, блогер мегӯянд. ҳамин нақши блогерҳо дар фазои андешаи миллӣ, дар фазои андешаи мардум мегӯем ба истилоҳ, чӣ нақш дорад ҳозир айни замон? мо бояд нахуст иқрор шавем ки ютуб на танҳо ҷои масалан дигар шабакаҳои иҷтимоӣ, балки ҷои телевизион ва рӯзномаҳоро гирифтааст. мо бояд ҷойшод ба ин чиз иқрор шавем, ҳеҷ бадӣ надорад. вале мутаассифона мо камтар як андоза халқи консерватив ҳастем. роҳбарои мо бояд дар ҳамн роҳбарои ниҳодҳо бояд донанд ки имрӯз замона тағйир ёфтааст ва бархурд низ бояд нав бошад, дигаргуна бошад. масалан дар ба ҷои газета ҳозир масмедиаҳо пайдо шуданд. масмедиа чӣ? ин ҳам ба истилоҳи ҳамин интернетӣ ҳам вебкаст, яъне ки телевизиони худаша дорад, ҳам подкаст, яъне радиои худаша дорад, интернет навор ва дар айни вақт ҳамун рӯзнома, худи ҳамун рӯзнома, яъне тамоми рӯзномаҳои бузурги ҷаҳон ҳозир аз ҳамин чизҳо истифода мебаранд ва ютуб низ дар онҳо ҷои нақши бисёр муҳимро мебозад, нақши хеле муҳимро. ин чиз нав дар мо ҷорӣ шуда истодааст, вале мутаассифона ҳанӯз камтаъсир аст. мо бибинед, нақши воқеан онҳое ки масалан аз ютуб кор мегиранд, шумо дуруст гуфтед ба истилоҳ мо онҳоро блогер меномем, таъсири онҳо, нақши онҳо бештар нисбат ба дигар расонаҳо ҳаст. чунки дар баҳси худ мо ҳозир гуфтем ки чандрасонаӣ, мардум имрӯз худашон заҳмат наметиҳанд ки масалан як чиза хонанд, масалан чизи бисёр соддау осони зудҳазмшаванда, ин чизҳоро қабул мекунанд ки ютуб аз қабили ҳамин ихтироотҳо ҳаст ки макон надорад, замон надорад, бале кӯҳна намешавад. баъд аз 3-4 сол мебинем. ман як таҳқиқот гузарондам ва як мақолаам нависта будам ки махсус чизҳое ки мо гузоштем, масалан чанд тамошобин дошт ва чизҳое ки рӯҳониён гузоштанд чӣ қадар масалан тамошобин дошт. то бовар кунед баъзе
рӯҳониҳои мо то 1 миллион бинанда ҷамъ мекунанд ва ман дидам ки дар давоми ҳатто 2 сол 3 сол низ бештар шуда меравад. Яъне ҳар чизе ки ба фазои маҷозӣ ворид шуд ва дигар гум намешавад, гардиш мекунад. Бале, ва ба мағзи инсону мутаассифона таъсир мерасонад. мо масалан иқтидори хеле зиёд дорем. Рӯзномаҳои расмӣ, телевизиони расмӣ дорем, масалан мактабҳо дорем, вале дар баъзе ҳолатҳо назди ин гуна гурӯҳҳое ки масалан ҳамарӯза зидди давлат, миллат, арзишҳои мо баромад мекунанд, баъзан эҳсоси оҷизӣ ҳам мекашем ва ба худ суол мегузаронем ки чаро бояд чӣ кор кунем. ютуб имрӯз тақрибан ҳамаи шабакаҳои иҷтимоӣ ба ютуб бастагӣ доранд. Мо ин чиза бисёреҳо мутаассифона дуруст дарк намекунанд. Масалан шумо дар фейсбук ягон наворро мебинед, асли ва ютуб аст. Дар тикток ягон наворро мебинед, аслаш ютуб аст. Инстаграм, дар инстаграм мебинед, вале асли ин мавод дар ютуб маҳфуз аст. Яъне ютуб ҳатто ба қаламрави фейсбуку, қаламрави тиктоку дигар сомонаҳо бале ворид шудааст, чунки ютуб имконияти густурда медиҳад. Чаро масалан вақте ки муқовимати Россия ва Украина оғоз шуд, нахустин коре ки кардан ютуби дар Россия ютубро масалан бастанд. Ба хотири набарди иттилоотӣ буд ин албатта. Ва мақсуд ҷон инҷо як чиз аст ки мо агар база, яъне ки замина надошта бошем, беҳуда аст баромада бо ино баҳс кардан. нахуст мо бояд замина гузорем, ҳатто дар усули чӣ гуна барнома сохтан дар ютуб ва чӣ гуна таъсир расондан аз лиҳози равонӣ, ин чизҳо бояд ки барномарезӣ карда шавад. Вагарна мо имкони мо алайҳи инҳо хеле маҳдуд аст, чунки маблағҳои хеле зиёд барои ҳамон барномаҳое ки ҳамарӯза ироа мешаванд сарф мешавад. Шумо бибинед дизайни чӣ гуна аст, бибинед масалан технологияе ки техникое ки истифода мебаранд, аз лиҳози садо, навор чӣ гуна тоза аст ва чӣ гуна имкониятҳои васеъи густурда доранд. ино албатта вақте ки ҳамин заминаи иҷтимоӣ ҳамин чиз аст, яъне маблағгузори ҳамин кор аст, албатта корашон саҳл аст, осонтар аст. мо низ бояд дар ҳамин самт кӯшиш кунем ва ҳадди аққал бояд ки 3-4 маркази хуби иттилоотӣ дошта бошем ки ҳамин мисли сарҳадбон бояд ки фазои иттилоотии моро ҳифз кунад ва бахусус дар ҳамин ютуб. Вале мутаассифона ютубро вақтои охир вақте ки тамошо мекунед, чизҳои хеле содда, чизҳои хеле авлағона, фаҳш ки аслан масалан ба фарҳанги миллати мо ягон рабт надорад, якдигарро ба навор гирифта мепартонад, ягон як ҳодисаи хонаводагӣ, хиёнат. Ва шумо як барномаи хеле хубам кардед бо ки ман шоид будем ютуб гадоӣ. Ин чизҳо бештар масалан дар баробари барномаҳо шумо худатон бегоҳ агар масалан фориғ аз кор фориғ шудед рафтед ютубро боз кунед, як чизи хуб агар аз унҷа пайдо кунед, ҳатман 10 чизи фаҳш дар он нашр мешавад ки ин хоҳонохоҳ ба мағзи мардуми мо таъсир мерасонад, бахусус ба мағзи ҷавонҳо таъсир мерасонад ки бовар кунед ба мағзи инсон таъсир расондан осон аст, вале вақте ки вай дар мағзи инсон ҷо гирифт, ин андешаҳо вай масалан бурун овардан хеле ба душвор мешавад. талбандагӣ дар ютуб яке аз падидаҳои бадтарин дар шабакаҳои иҷтимоӣ маҳсуб меёбад айни замон. ҳатто санъаткоро ба талбандагӣ даст зада истоданд. ҳатто
нафарое ки барои як таъмир кардани хонааш мебарояд, мегӯяд ба ман кӯмак кунед, пояш нест, мара шавҳарам сар будааст, ба ман кӯмак кунед. оё устод имкон надорад ки ҳамин пеши ҳамин гирифта шавад? чаро пеши ҳаминро намегиранд? ҳунармандое ҳастанд ки масалан муроҷиат мекунанд ки инсон барости барои ман масалан як моҳияи ҳайрат аст вақте ки ин чизҳоро мебинам. ин аслан аз давраи шӯравӣ ба мон мерос монд, чун ба давлат ки таъмин мекард, мо ҳанӯз ҳама андешаҳоро дорем ки бояд касе ё ниҳоде бояд ки вазифадор муваззаф аст ки моро таъмин кунад, вале мутаассифона ҷаҳони сармоя интур нест. ҷаҳони сармоя хостҳои худаша дорад ва дар қонунҳои худаша дорад ва шумо бояд ки дар доираи ҳамн қонунҳо зиндагии худатонро танзим кунед, пеш баред. ба ғайр аз медонед барои чӣ ин ду ҷанба дорад. ҳамин баъзе ба истилоҳи соддаи тоҷикӣ гӯем бойбачаҳои мо низ ба ҳамин чиз замина гузоштан. онҳо кори кӯчаке ки мекунанд аз тариқи ютуб реклама мекунанд. ин боиси ин мешавад ки вақте ки як нафара гуфтанд ки ман реклама мекунам ки барои ман фалон ҷои масалан хона дод, дигар ҳама албатта онҳое ки ба хона ниёз доранд ба гадоӣ медароянд, яъне ки ба ҳамон муроҷиат мекунанд аз тариқи ютуб, аз чизе ки аз имкон дора имрӯз масалан рафта ба газета навишта бурда дода фурсати зиёд сарф намекунанд, телефони мобилии худашонро мемонанд, як барнома дар ютуб сарф мекунанд, сабт мекунанд ва паҳн мекунанд. инҳо ҳам ангеза медиҳанд ки мардум масалан ҳамин хӯи масалан талбандагӣ ва хӯи гадоӣ мо худамон меомӯзем. мо бояд хеле шумо ҷиддӣ гуфтед, бояд ин чиз аз байн бурда шавад ки боиси шармсории мардум аст. чаро масалан дар русия марказҳои махсус ҳастанд ки эълон менависанд ё паҳн мекунанд, рақами телефонро мегузоранд, ҳеҷ каса номаша намегиранд ва он каса маҷбур намекунанд ки кӯмак кунед. ягон нафар бемор шудааст масалан уна ба навор мегиранд, рақами телефонашо мегузоранд, марказҳои фондҳои хазинаҳои махсус ҳастанд, хоҳиш мекунанд ки ҳар касе ки имкон дорад кӯмак кунад. вале дар мо ҳамин чиз хеле дар шакли бад паҳн шудааст. дар навор гирияву зориву нола мекунем ва мегӯем ки мо баъзешонро мебинам аз мо ҷавонтар ҳастанд. рости гап ба ҳайрат меафтӣ ки худашонро хеле оҷиз мегиранд. яъне инсон бояд ки ҳамин роҳҳои воқеан агар ҳамин хел инсонҳои ман инҷа дар назар надорам онҳое ки воқеан маъюб ҳастанд, онҳое ки ҳеҷ илоҷ надоранд. ҳамонам устод хеле аст ки инҳо ба гунаи ҳамонро як ба намоиш мегузоранд ки албатта ба миллат таъсир мекунад, ба имиҷи давлат таъсир мекунад. озид масалан роҳошам гуфтед ки устод ки чӣ гуна масалан дар дигар давлатҳо. бале ин махсус бояд муроҷиат кунанд марказҳое ки аст, онҳо масалан кӯмак кунанд. ва агар ҳамин гуна марказҳо бошад, онҳо оҳиста оҳиста вақте ки таҷриба пайдо карданд, имиҷ пайдо карданд ва собит намуданд ки масалан тӯли чанд соли фаъолияташон масалан ба ҳамин миссияшон масалан хиёнат накарданд, аз ҳисоби ин маблағ кор накарданд, ҳатман як-ду ҳамин хел марказҳо боиси эътимод пайдо мешавад ки аз тариқи онҳо бояд мо корбарӣ кунем. аслан ҳама коре ки мо мекунем бояд ки дар доираи ахлоқ одоби миллии мо, яъне ки фарҳанги миллии мо бошад. ин чизҳое ки шумо мегӯед ба имиҷи давлат миллат бисёр таъсири бад мерасонад. ман баъзе мебинам ҳатто забони русиро намедонам, бо забони русӣ ҳарф мезананд. масалан суруд хонда наметавонанд, овози хуб надоранд, масалан суруд мехонанд. вақте ки мебинанд мардуми дигар мебинанд, фикр мекунанд ки аксари мардуми тоҷик, миллати тоҷик дар ҳамин сатҳ қарор дорад ки ин бисёр бад аст. ва чизе ки дар
ҳамин аввали суҳбат гуфтем, бояд нафароне ки масалан ҳамин корро мекунанд, масалан имрӯз хеле машҳур аст Раҳими Ғармӣ. Чаро Раҳими Ғармӣ як марказ бунёд намекунад, аз номи худаш не аз номи ҳамон марказаш ки як номи бисёр хуб гузорад ва як миқдор маблаға хазина барои ҳамин марказ ҷудо кунад ва ин аз тариқи ҳамон марказ корбарӣ кунад. Шояд ки масалан дигарон низ ҳамроҳ мешаванд, кӯмакҳои дигарам низ ворид мешавад ва шартҳои худашонро гузоранд барои онҳое ки кӯмак мерасонанд ва хоҳиши онҳое ки худсарон аз тариқи масалан ютуб баромад мекунанд ва аслан ҳар як чиз бояд санад дошта бошад. Ман масалан манам метавонам ҳозир баромад кунам ки ман ба фалон чизҳо ниёз дорам. Маскировка мекунед? Бале, ин санад надорам. Мо намедонем ки он мардак ба иллати шаробнӯшӣ ба ин ҳоло афтидааст ё хонаи дари худашро фурӯхтааст ё ки масалан ба ягон қиморбозӣ машғул буд ва ба ҳамин ҳолат афтид ва охираш бемор шуд ё чиз дигар шуд. Ин гуна шахсҳо ҳатто дар ҳоли кӯмак карданам баъд аз як соли дигар боз ба ҳамон ҳолат бармегарданд. Ман мақсудҷон мехоҳам як чизи дигарро қайд кунам. Ин баъзе як одати бисёр аҷоиб мардуми мо дорад. Масалан дасти хайр мегӯяд. Дасти хайра ино дар чӣ мебинанд? Масалан ба деҳа мераванд 2-3 кило биринҷ, 1 кило гӯшт мегиранд, як мева, 4 нон мегиранд. Мегӯянд мардумам нон додам. Гумон мекунанд ин кори хайр аст. Ин аслан кори хайр нест. Ино дӯст медоранд ки ягон мулло оят хонаду баъд ино таъриф кунанд. Ин кас баъд дар пешгаҳи хона нишаста фахр мекунанд аз худашон ки мо мардума нон додем, ҳама дуо карданд. Инам як василае аст ки мардума ба анамин талбандагию ба дасти ниёз такон медиҳад. Бисёр бад аст. Ба ҷои ин як шахсияте як донишманда китобаша нашр кунанд ки барои миллат суд дорад, манфиат дорад. Воқеан устоди нав пеши гаптон устод, ман то ҳол надидам ки бигзор Раҳими Ғармӣ бошад ё ягон дорандаи дигараш бошад, ягон номзади илмро китобашро чоп кардааст. Профессорро. Бале, барои ягон ҳимояи ягон нафар ки олими хуб аст вале дасташ кӯтоҳ аст. Ино ихтироокор ё барои як нашри ягон китоб. Ман ҳатто ҳамин ҳодисаҳоро ҳам медонам ки чанд нафарам ба ин шахсиятҳо муроҷиат карданд ки як шахсияти бузурге ки масалан дар хориҷи кишвар ба забони русӣ менависад, имрӯз барои нашри китобаш ниёз дорад. ҳатто аз ҳамин кори хайра анҷом додан ино даст кашиданд, чунки ино пас ин як мутаассифона ба хотири кори хайр ин корро анҷом дода намешавад. Агар ин гуна бошад, яъне ба хотири ин ки мо аз ин чиз суд бардорем ва обрӯ гирем, ки ин бисёр бад аст. Устод, ҳамин чанд рӯз шуд, агар шумо иттилоъ дошта бошед, дар ютуб ҷанҷоли як масҷид дар Россия меравад ки ҳамин блогерҳо гӯё пул ҷамъ кардиянд, ҳамин пул байни онҳо гум шудааст, хурдиянд, чӣ кор кардиянд. Акӣ шумо тасаввур кунед устод ки дар масҷид вақте ки тамоми масалан Осиёи Миёна мардумаш тамошо дорад, Афғонистон тамошо дорад, ҳамзабони мо, Эрон тамошо дорад, дигар тоҷикзабонҳои Аврупову хориҷа тамошо дорад. Чӣ гап мешавад ки масалан як нафар равад дар Москав суратҳисоб кушояд, ман масҷидам месозаму пешин гирифта нашавад, ё ин ки мардумро ба гумроҳӣ бараду аз онҳо пул гирад. Ин мардум табиатан мардуми мо бисёр аҷиб ҳастанд. Ин на танҳо мардуми мо, худи табиати инсон бисёр аҷиб аст. Агар шумо таваҷҷӯҳ карда бошед, дар Русия низ ҳамасола як пирамида мегӯянд, як чи созмоне пайдо мешавад ки мардума фанд медиҳанд, маблағи онҳоро мегирад бо ваъдаҳои хушку холӣ. Вақте ки ба шумо ваъда доданд, шумо бояд андеша кунед. пули бедардимаам дар ҳеҷ ҷо нест. Вақте ки мегӯянд ки масалан ту 10 сум гузор, ман ба ту 100 сум медиҳам, шумо бояд андеша кунед ки ӯ 90 суми дигар аз куҷо пайдо мекунад.
ولی مردم ما باور میکنن. این هم مثل همین است وقتی که میگن میرن به پسیکولوژی این گونه آدمو تاثیر میرسونن. اگر بدبختی اینا هم در همین است که اگر نوران گویان که ما در مسکو یک مکتب برای توجیکو فرزندای توجیکو بنیاد میکنیم که اینا مثلا زبان خودشون رو فراموش نکنه، یک ابله یک سوم نمیده. لیکن پسیکولوژی اینا میدونن، میبینن میگن که ما مسجد بنیاد میکنیم، بعد میترسونن، ترس میدن که تو مثلا از این کاری ثواب دست کشی، اگر خدا اندیشه کن آخرت اندیشه کن. اینا مجبور میشن که همین نسنجیده با سخن همین شخصیتایی که اینا اصلا پسیکولوژ میشن، بسیار روانشناسای خوب میشن که تاثیر میرسن. همین اینوالیدو یا که معیوبو استفاده میبرن، اسلام استفاده میبرن، دوم است. روز یک بلوگر تماشا کردم استاد میگوید که من مثلا نوزیر برای من مشکلات اومده است بالای من، اگر یگون اینوالید یگون معیوب دونید من رقم تلفنی من هست، من اینوالید رکلام میکنم همچون یک دوم. بله این متاسفانه همین خیلی است. این ببینید عموما در جهان شخصیتایی بودن که کارهای خیلی گسترده کردن. مثلا یک اصطلاحی پرانیزم میگویم، پرانیزم در تمام جهان مشهور است. زنی زوجه پرزیدنت آرژانتینا پیرونی همسرش برای تمام کمبغلا کوشش میکند که اکثر کمبغلایی که خانه نداشتن یک برنامه تهیه میکند و برای اونها خانه میسازد در آرژانتینا و همین رویه به عنوان پرانیزم تو هر مثلا زنده مونده است. یا همین کار خوسه موخیکا سابق پرزیدنت چی اوروگوای انجام داده بود. این گونه شخصیت‌هایی هستند که واقعا نوع کارشون رو برنامه ریزی میکنن و همین کار خیرشون دیگران نیز میتواند که ادامه دهد و همین خزینه ها از نسل به نسل گذشته میره. مثلا مادر تریزا در تمام جهان مثلا آدمای بیمار چی میکرد؟ طبابند میکرد. ولی متاسفانه این شخصیت‌های معتبریم و اونها که دارایی‌های خیلی هنگفت دارن، اینو از همین اصول کار نمیگیرن. این اصول برای اینکه زحمت میخواد و این اصول من نمیدونم متاسفانه برای چی به اینو مقبول نیست. این هم با منفعت ملت و دولت می بود و هم واقعا هم ابروی واقعی برای اونها می آورد. محبوبیت در بین خلق محبوبیت هم پیدا میکنن. وگرنه حضور به یک نفر کمک میکنن به طور سخیوی، به کسی دیگر نه. یک نفر تعریف میکنه، 10 نفر دیگر مثلا تنقید. بیشتر در همین شبکه‌های اجتماعی مخصوصا در یوتیوب زنها تحقیر میشوند. مثلا یک مرد اون روز در همین یوتیوب نگاه کردم بر اومده است بگذار که خیانت کرده باشد زن، مسئله اولیوی چی کرد؟ بیشتر قید کردن شما در معرض این میگذارد. زن من با یک مرد گریخ را وای زن این است وای است اون است، یا که مثلا یک زن رو میروند نوار میقپن و مثلا من باور نمیکنم و کی است، کی میدونه و دودرش است، کی میدونه یگون نفر دیگه است، در حالتی که مثلا چیز انیق نیست. همون یک نوع نشان دادن زنی توجیکی پاک است، زنی توجیک نمونه است، اوگو است، مسلمان است پیش از همه، مادر است. وقتی که در شبکه اجتماعی در یوتیوب با این گونه تحقیر میشه، یا که بعضی زنها هست که میبرن در اونجا گپای بی‌معنی فحش میگوین. در این مورد چه نظر دارین؟ در بدایل واقعی وصفی یک حکایت است. یک نفر هنگام سفر میپرسن که ما شنیدیم که زنت جدا میشوی، یعنی با زنت چی جرم دارد؟ و میگه من چگونه مرد هستم که اگر جرمی زنم رو گویم؟ تو دمی که زنم هست من حق ندارم که جرمی او رو گویم، یعنی عیب او رو گویم. بعد از چند مدت واقعا هم جدا میشود. بعد از جدا شدن میپرسن که خوب اکنون بگو که چی جرم داشت که زنت جدا شدی؟ میگن که زنی من نیست، من به زنی دیگر رو کار ندارم.
ҷавонмардӣ аслан ин аст ки вақте ки шумо шояд ба хотири далел ин чиза ба навор гирифтаанд, лекин бояд ба хотири қасд бояд паҳн накунанд. Вай зан фарзанд дорад. Фарзанди ҳамун шахсе ки масалан ба навор гирифтааст. Як умр ба психологияи фарзандашам таъсири бад мерасонад. Мутаассифона ин чизо андеша намекунад. Агар гирифтам ба хотири далел агар бошад ки масалан ҳамин кора кард, бояд ки ун дар хазинаи хонадон маҳфуз монад. Аз тариқи интернет вақте ки паҳн мекунеду ин дигарон мебинанд, ба муносибат ба нисбати духтарои тоҷик, занои тоҷик ҳамин гуна мешавад. Мардуми бегона фикр мекунанд ки бисёр содаву осон аст бо ин мардум кор гирифтан. Ин бисёр бад аст. Мо пеш аз ҳама бояд ки имиҷи занҳои худро ҳимоя кунем, агар нангу номус дошта бошем. Зан муқаддас аст, модар муқаддас аст. Мо бояд пеш аз ҳама ба зан модари худ эҳтиром гузорем, вагарна мо ҳеҷ кас ҳастем ва он қадар миллатам нестем вақте ки мо ин корро мекунем. Ҳамин бадбахтия манам зиёд дар ютуб мебинам. Ино ина як аблаҳ мекунанд, баъд чанд аблаҳи дигар ба хотири ин ки подписка мегӯянд, яъне ки ҳамин теъдоди бинандаҳошон зиёд шавад, аз ин онҳо маблағ мегиранд, аз ҳеҷ чиз даст намекашанд, бадтарин чизҳоро ба навор мегузаронанд. Бо забони фаҳш ҳақоратҳое ки мекунанд, ин чизҳоро ба навор мегузаронанд. ҳатто баъзе инҳо сунъӣ сохтаам аст, мутаассифона. Ба хотири ин ки як дусум маблағ кор кунанд, инҳо мардуми бисёр худшефтаанд, эгоистанд. Ба манфиати худашон мутаассифона ҳамин корро анҷом медиҳанд. Инам баъз психология умуман мо агар дар маҷмӯъ гирем, бояд ки як одобу рафтори миллӣ бошад. Фарқ кунем. Мо бояд донем. Ман як чиза рӯшод ба шумо мегӯям. Мутаассифона вақте ки ба кӯчаҳои Душанбе мебаред, аз алфози қабеҳи ҷавоно гӯши инсон ба дард меояд. Ман ба зиёд кишварҳо сафар кардам, надидам ки ин гуна бошад. Дар баъзе кишварҳои шарқ шумо меравед, садои баланда намешунавед, ҳақорате намешунавед. Мо бояд дар ин замина кор кунем. Мо бояд як муборизаи миллӣ алайҳи ҳамин дағалгуфторию ҳақорату ана ин чизҳо, шахсиятҳое ки ҳамин чиза паҳн мекунанд, онҳо аслан ҳақ надоранд. қонунгузорӣ аст. Қонунгузорӣ масалан ба мақомоти алоҳида иҷоза додааст ки ҳамин чизҳо ба хотири далел ба навор гиранд, ё ки журналистҳо ҳам масалан ҳақ надоранд дар заминаи қоидаҳои, дар заминаи меъёрҳои ахлоқии журналистӣ ин чизҳои беиҷоза масалан паҳн кунанд. Дар тамоми ҷаҳон ин чиз манъ шудааст, вале дар мо рӯшод ин чиза мемонад, касе ба ҷавобгарӣ намекашад. На аз ҷониби масалан ютуб ҳамин чораҳо дида мешавад. Бояд ки аслан ютуб масалан имкон надиҳад ки ин чизҳо паҳн шавад, ва на аз ҷониби масалан мақомот. Шояд ютуб ба хотири масалан ман нигоҳ мекунам, гуфтам масалан ютуби Россия, он нафаре ки масалан рӯззабон ҳастанд аз Россия, агар дашному нависанд, усо се нуқта менависанд, се нуқта мегузоранд, ё ки масалан агар лафзӣ гӯянд, ҳамура ягон овоз мемонанд ки ҳаму вай набарояд. Шояд барномаи алгоритми ютуб ҳамин хел бошад ки забони русӣ дар он вай шудаги аст, тоҷикӣ ҳоло нашудааст. Ман блогерои маъруфи тоҷикам медонам ки дашнома қабул мекунанд, 300 400 200 ҳазор подписчик доранд. бале, шояд ба ҳамин иллат бошад. Пас бояд ки аз ҷониби мақомоти мо ин чизҳо мавриди чӣ қарор дода шавад, омӯзиш қарор дода шавад ва зина ба зина ба якборагӣ ин кор намешавад ва зина ба зина мо бояд ки ба покории ҳамин фазои ютуб низ пардозем. Охирон суол суҳбати мо ба дарозо кашид, бахшиш устод. ҳамин масъалаи конкурс, ростӣ ман гуфтам дар ин бора суол наметиҳам, барнома намекунам, лекин вақтҳои худ нигоҳ карда истодам, ҳамин мисли ҳамун масҷиди ки Россияда сохтану буш ба истилоҳ баромад, ҳаминам
дилхоҳ блогеронро агар нигоҳ кунем, талбандагӣ як тараф, дар баробари талбандагишон бо конкурс билетҳои моро харед, чанд қапас боз нигоҳ мекунед ки боз дигаррош бар муқобили вай бо даъво конкурс фиреб даст, моро фиреб кардан, пула хӯрдан. ман ҳайрон мешавам ки мардум то ҳадде ё бесавод аст ё ман намедонам чӣ мафкура дорад, ба ҳамуно бо маблағ равон мекунанд 2,500 рубл. модараш гурусна аст дар хона, фарзандаш гурусна аст. дар ин бора чӣ назар доред устод? мардуми мо як одати бисёр аҷоиб дорад. мегӯяд кори ман омад накард, пас мегӯяд ту ягон ҳаракат кардӣ. ман чанд мушкилкушо кардам, рафтам дуо хондам, мутаассифона ҳанӯз вақте ки шумо масалан хоҳиши кор кардан надоред, шумо 1000 дуо хонеду 1000 масалан мушкилкушо кунеду 1000 кори дигар кунед, ягон натиҷа намедиҳад. инам мисли ҳамин аст. мехоҳам ки масалан ман ба як чи ҳайрон, вақте ки мегӯянд ки арзиши билет 6000 сомон аст, вақте ба шумо мегӯянд ки 2000, чӣ гуна шумо бо кадом масалан калла бовар мекунед ки ин ҳамин гуна аст? маълум аст, дар заминам маълум аст ки ҳамин фиреб аст, дурӯғ аст, вақте ки арзиши як чизе хеле мефароранд. ё ки аммо конкурс бозӣ мегӯянд, бозиҳое ки эълон мекунанд ба хотири ҷамъ овардани сарват ва гӯл задани мардум аст. нема ягон ҷода устод қайдам гирифтагӣ нест, як мақомоти нигоҳ дорад. бале, шумо ки байни шумо ва ҳамон шахс шартнома нест. ин худ аз маънӣ дорад ки шумо аз лиҳози қонунам ба ҳеҷ кас даъво ҳам карда наметавонед, чунки шумо ихтиёран ин маблаға супоридед. баъд мегӯянд адолат нест. вай масалан барои исбот кардани ин ки ино фиребгар ҳастанд, дар куҷо ҳастанд, пайдо карданашон маблағи бештаре сарф мешавад нисбат ба он маблағе ки онҳо гирифтанд. аз ин хотирам аз паси онҳо намешаванд, чунки аксари онҳо дар хориҷа қарор доранд ва аз унҷа истода ин кора мекунанд. ва ино мисли ҳамон созмонҳои исломие ки номашон масалан як рӯз алқоида мешавад, аслаш ҳамоно ҳастанд, рӯзи дигар дииш мешаванд, рӯзи сеюм масалан толиб мешаванд, рӯзи чорум номи дигарро касб мекунанд. ино ҳам ҳамин гуна номашонро зуд иваз мекунанд. аслан як гурӯҳи масалан ҷиноятпеша ҳастанд ки ин василаи даромади онҳо шудааст. анамин эътимод кардан ба ҳама чиз ва носанҷида кор кардан боиси бадбахтӣ аст. ва ман намедонам чаро бори дигар барои чӣ ҳамин шахсиятҳо пайгирӣ намешаванд. онҳо баъзешон симошонро ошкор мекунанд. онҳо ҷое ки масалан сабт шуданд. имрӯз техника, технология он қадар пеш рафтааст ки муайян кардан мумкин аст ки инҳо аз куҷо истода кор мекунанд. рақами корташон, рақами корти бонкишон ҳастанд. инҳо ё бо масалан ҳамон мақомоти кишварҳои хориҷа ягон алоқамандӣ доранд ё ягон пуштубон доранд ки нотарсона ҳамин корро анҷом медиҳанд. ва ё ки қонунгузории ҳамоно масалан иҷоза чизе ки ман ба шумо гуфтам ки мо маҷбур накардем, мо назадем мегӯянд, ихтиёран маблағша дод, масалан 1000 баҳона пеш овардан мумкин аст ки ба сабаби фалон иллатҳо бо ҳамин корро анҷом дода натавонистем, мегӯянд бо ҳамин ҷонашон халос. вай кашфиши гаптон достуд дар ҳамин агар хато накунам Россия бошад салони мошин доштааст. ҳамин блогеро ки барои конкурс реклама мекардиям, конкурс мегузоштиям, назди ҳамон мерафтиям, як чанд маблағи бо бештар, як 10,000 20,000 рубли русӣ ба он кас медодиям, дар ҳамон назди мошинои ҳамон истода навор мегирифтиям. ин ҳамин мошинои фасон, қимат, боҳашамат, мо конкурс дорем, ина марҳамат, лекин аслаш ин будаст. ҳатто ин воқеаро ҳам шинидем сухан. дуруст. барои ин мо танҳо як масалан маслиҳат дода метавонем дар олами тиҷорат ва олами таблиғ, реклама хеле барвақт истилоҳи бренд пайдо шудааст. бренд чӣ маъне дорад? бренд ин ширкати санҷидашуда.
масалан шумо вақте ки барои харидани ягон таҷҳизот меравед ё LG мехаред ё Samsung. Агар бо ягон номи нав ва чизи нав пайдо шавад шумо аз он чиз намехаред. Агар харидам ҳатман пушаймон мешавед. Чунки LG ва Samsung инҳо бренд ҳастанд. Инҳо собит карданд ки дар бозор солҳои тӯлонӣ фаъолият мекунанд. Мардум бояд ба ҳамин инсонҳое ки таҷриба доранду масалан нисбати онҳо вақте ки бояд ки таърихи инҳоя ҷустуҷӯ кунанд. Ба интернет ворид шаванд ва пурсанд ки ҳамин ширкат кист, ҳатман чанд фиребхӯрда менависад ки не ин агар як нафар вақте навист ки не ино бисёр фиребгар ҳастанду мо фалон фалон фиреб додан ва исми аслии худаша гузошту он чиз масалан фейк нест, шумо бояд ки аз ҳамкорӣ бо ин гуна масалан озмун эълонкунандаҳо бояд ки даст кашид ва аз ҳамин як миқдор маблағи кӯчаке ки барои ниёзҳои худатон масалан нигоҳ доштед маҳрум нашавед. Ин бадбахтӣ аст. Баъд як чизи дигар ин аз ҷаҳони воқеӣ бисёр чизҳо ба ҷаҳони маҷозӣ гузаштааст. Ин ҳамун бозиҳои қиморе ки дар кӯчаҳо масалан мо медидем, Алик Малик мисли ҳамо Алик Малик аст ки шакли дигараш дар ҷаҳони маҷозӣ рушд кардааст. Шаклаш каме тағйир ёфтааст ва аз тариқи ҷаҳони маҷозӣ ба ки соддатару осонтар аз дигар фиреб додан ин роҳа пеш гирифтан. Рӯбарӯ вақте ки шумо меистеду гапи дурӯғ мезанед ошкор мешавад аз чеҳратон. аз тариқи олими маҷозӣ ҳозир ҳама корро кардан мумкин аст. Масофа, бале, ҳатто муҳаббат, дӯстдорӣ низ аз тариқи маҷозӣ мешавад. Вақте ки онҳо ба ҳам меоянду зиндагии воқеӣ ба якдигара чеҳрашон мебинанд, мебинанд ки андешаҳо хеле тафовут дорад. ман мақсудҷон як чизи дигарам мехоҳам гӯям ки мо бояд аз як хатари дигар эҳтиёт шавем. ба интернет аз ҷумла ба ютуб гузаштани терроризми маънавӣ, мо истилоҳи терроризми маънавӣ бисёр фаромӯш кардем. бубинед имрӯз вақте ки як кори хайра шумо кардан мешавед, албатта демократия озодӣ хуб аст, лекин шумо барои ҳазор ҷон канед ба ташкилотҳои байналмилалӣ гӯед ки ман мехоҳам демократия, озодӣ, ин чизҳои масалан кор кунам, як хеле грантҳои ночиз барои шумо медиҳанд ки ин аз масалан дарё як қатра аст. Вале вақте ки шумо миллатгароӣ мекунед ё масалан шумо мазҳабситезӣ мекунед ва дина миёна мегузоред, аз каналҳои пӯшида барои шумо маблағҳои масалан зиёда ирсол мекунанд. имрӯз дар интернет ютуб каналҳо низ онҳое ки андешаи радикализм ва андешаи миллатгароия пиёда мекунанд, барои онҳо маблағҳои ҳангув ҷудо мешавад. Чаро ки радикалҳо ба ғайр аз дини худашон, мазҳаби худашон бо ягон дину мазҳаби дигар муросо надоранд ва ино ҷангҷӯю ҷанганда ҳастанд. ино ба хотири идеяшон метавонанд ки масалан бархезанд, ҷанг кунанд, ба бадтарин корҳо даст зананд. миллатгароҳо ҳам ҳамин хел мешаванд. нацизм дар назар, ман миллатдӯстоя дар назар надорам, миллатгароҳо инҳоям масалан боиси ангезаи бисёр бузург шуданашон мумкин аст ки дар натиҷа ба миллати худи ҳамаҳо масалан зарар мерасонанд. Дар ютуб ин андешаҳо хеле зиёд шуда истодааст ки ба унвони терроризми маънавӣ, яъне ба мағзҳо таъсир расондан ва теъдоди ҳамсафои худашонро зиёд кардан зиёд ба назар мерасад ки мутаассифона хеле бад аст. Устод зинда бошед. дар бораи интернет агар соатҳо суҳбат кунем суд кам аст. Бисёр масъалаҳое ҳаст ки ҳоли мондааст. агар вақт замон имкон диҳад дар оянда боз мусоҳиба бо шумо анҷом метиҳем устод. дар охир пешниҳодҳои шумо чӣ аст устод? интернет, ман як пешниҳоди нахустини ман ин аст ки ба шумо ки ҳамин гуна барномаҳои бештар кунед, ин кори хеле савоб аст. вақте ки шумо ҳамин хел барномаҳо мекунед ва паҳн мекунед ва ин андешаҳо паҳн мешавад, ҳар оина ино таъсиргузор ҳастанд.
дигар ин ки ман ба ҳамаи он мақомот ба он шахсиятҳо ба ҳар як тоҷике ки имрӯз бо интернет сару кор мегирад аз он истифода мебарад ин аст ки ҳамин чиза бояд эҳсос кунанд ки дар интернет низ метавонад инсон сарҳади нангу номуси худаша убур кунад ва ҳам метавонад сарҳади нангу номуси худаша ҳифз кунад. албатта инсонҳо аз лиҳози инсоният ва аз лиҳози ин ки номи масалан як миллата муаррифӣ мекунанд муваззаф вазифадор ҳастанд ки ин корро кунанд вале мақомоте ки бевосита ба ин корҳо бояд дахл кунанд ба танзими он машғул шаванд инҳо бевосита масъул ҳастанд инҳо ҷавобгарии инҳо бештар аст инҳо мутаассифона имрӯз намедонанд ки дар олами маҷозӣ чӣ корҳо шуда истодааст вақте ҳамроҳи баъзеи инҳо суҳбат мекунем мегӯяд воҳима накун воҳима не ин масалан дона дона хор дастахор мешавад вақте ки мо ин чиза аз назар дур мемонем ва вақте ки мо ба ин чиз аҳамият намедиҳем як насли нав тарбия меёбад ки дигар идора кардани насл ғайриимкон мешавад. Шумо бибинед чанд нафаре ки кӯдакое ки ба Сирия бурданд дар Сурия дар муддати як соли будубошашон дар онҷа вақте ки кӯдакҳо падару модарашон гузашту падарашон гузашт ҷангиҳо размандагони амон доиш фарзандошонро баргардонданд кӯдакҳои сесола ҳатто мағзашон дигар шуда буд ва мегуфтанд ки ман вақте ки бузург шудам ҷиҳодӣ мешавам ва зидди шумо мубориза мебарам. Дар Афғонистон ки мутаассифона имрӯз толибон гирифтанд агар мо 10 соли дигар ба ҳамин ҳол гузорем армияи 100 000 нафаре не миллион нафараи террористҳо имкон дорад ки тайёр кунанд. имрӯз анамин гуна артиша дар интернет аз тариқи ютуб ва дигар шабакаҳои иҷтимоӣ омода карда истоданд ки рӯзе фаро мерасад ки инҳо ба сари тамоми миллат бало мешаванд. мо бояд ки пеши ин нагирем ва пешниҳоди ман ин аст ки ягона роҳаш ҳузури ҳушмандона ва бо маърифати худро бояд дар фазои маҷозӣ таъмин кунем ва алайҳи он андешаҳои муғризонае ки онҳо доранд мо бар ивазаш андешаҳои солима гузорем ва кӯшиш кунем ки моли мо бештар харидор дошта бошад фазоро пур кунем ва андешаҳои мо бояд бештар ҷолибтар бошад таъсиргузортар бошад танҳо дар ҳамин ҳолат мо метавонем пирӯз шавем вагарна паёмади ин чиз бисёр бад аст. Зинда бошед бозам устод миннатдор то суҳбатҳои оянда. сипоси фаровон барои шумо.